салом алейкум азиз, ҳамаи тоҷикзабонони олам. Дар бораи хатнаи писар гуфтам бинам ки хатнаи писарро кадом вақт кардан фоидааш бисёр аст. Хатнаи писарро аз вақте ки ба дунё меояд ҳисоб мекунанд 7 рӯзагӣ, дар 14 рӯзагӣ, дар 21 рӯзагӣ. аз ҳама беҳтарин рӯзҳое ки аввал хатна карда мешавад, ина ақиқа мегӯянд дар суннати пайғамбар саллаллоҳу дар китоби тарбияи кӯдакон дар ислом хондаги будам. хоб ақиқа яъне ки аз рӯзи агар кӯдак шаб таваллуд шудагӣ бошад, мисол баъд аз нишастани офтоб аз рӯзи дигараш ҳисоб мекунанд. Мисол ки шаби душанбе агар таваллуд шуда бошад, якшанбе офтоб нишасту, баъд кӯдак ба дунё омад, аз рӯзи душанбе ҳисоб мекунанд. Душанбе рӯзи якуми кӯдак ҳисоб мешавад. аз якум ҳисоб мекунанд, ба 7 рӯз, рӯзи ҳафтумаш кӯдак мешавад ки хатна кунанд. агар рӯзи якшанбе таваллуд шуда бошад, офтоб нишаста, аз рӯзи якшанбе ҳисоб мекунанд, рӯзи таваллудаш якшанбе, душанбе, сешанбе, баъд рӯзи ҳафтумда мисол хатна мекунанд. агар ки духтурҳо иҷоза надоданд, мисол 7 рӯзда, 14 рӯзда, 21 рӯзагида, пас мешавад ки то 3 солагӣ кӯдака ҳатман бояд ки хатна карда шавад. лекин бо маслиҳати духтур, не ки духтур бояд ки маслиҳат кунад ки ҳамин кӯдака мумкин аст 7 рӯзагиш мисол ки хатна кардан, ё ки дар 14 рӯзагӣ, дар 21 рӯзагӣ детский врач, мисол педиатр, чӣ мегӯян, хирург, детский хирурга пурсанд дар кора. Детский педиатр мисол пурсдан мумкин аст, лекин ҳатман хирурга, детский хирурга пурсанд лозим аст ки ҳамин кӯдака мумкин аст 7 рӯзагӣ, 14 рӯзагӣ, ки дар 21 рӯзагӣ хатна кардан. агар гӯяд ки ҳо, пас ҳамон хирург худаш мекунад. бозе дар Тоҷикистон дар чиз ваҳдат хонаи апам рафта будам, дар бари ҳамун беморхонашон, дар дуруи беморхонашон чӣ доранд? Кабинети хатнакунии кӯдак. Кӯдак таваллуд мекашад, баъд хирург мегӯяд ки кадомро биёред, хатна мекунанд дар ҳамун больница. зур не? Чӣ хел зур пешравӣ, Тоҷикистон ба пешравӣ. Кӯдака мисол мебаранд, хирург чӣ мекунад? Хатна мекунад. ин хуб аст. барои чӣ барвақт хуб аст? дар 7 рӯзагӣ, 14, 21 рӯзагӣ, баъд нуқтаи назари ислом, суханои пайғамбар омадааст ки дар ҳамин рӯзо хатна кунем кӯдагиро, баъд аз нуқтаи назари медисина то 3 солагӣ мумкин аст. баъди 3 солагӣ кӯдак зарар меёрад. чӣ мегӯянд, асаби кӯдак зарар меёрад. кӯдак тарс пайдо мекунад. вақте ки баъд аз 3 солагӣ вақте кардан тарс мегирад. вақте ки майдаст кӯдак, мисол ки 7 рӯза, 14 рӯза, 21 рӯза кӯдак намебинад ки чӯ карда истода. вақти 3 сола аллакай мебинад, мефаҳмад ки чӯ карда истода, гап зада метавонад хаста, вақте ки мефаҳмед, мебахшед. лекин вақте майда бошад, гап намезанад, мефаҳмад, гуфта наметавонад, мисол ки чикор мекунад, чӯ карда истода. хоб, ана ки бинед ки вақте кӯдака мисол ки хатна мекунанд, бо баробари мӯи сарша мегиранд. мӯи сара наметарошанд, қайчи қатӣ мисол мегиранд, мӯи сари кӯдак ки ҷош ки баланд аст мегиранд, аммо мӯи сара чӣ мекунанд, бармекашанд бо грамми тилло ё нуқра, чӣ шароите ки доранд падар модар, ба ҳам грамма ҳисоб мекунанд, чанд сум мешавад, чанд рубл, чанд доллар мешавад, чанд евро, ба эҳтиёҷмандон ҳамон сума чӣ мекунанд, тақсим мекунанд, метиҳанд, ёрӣ метиҳанд, ёрӣ мерасонанд. барои ба номи кӯдак, мисол писарда 2 гӯсфанд бояд забт карда шавад. як гӯсфанд барои хатна карданаш, як гӯсфанд барои мӯи сараш забт мекунанд. инам мисол ки агар хон талош кунанд, гӯшта хом диҳанд ба одамое ки ҳамсояе ки мисол ки фарзанди зиёд доранд ё ки камбизоатанд, тақсим мекунанд, хом метиҳанд, хон талош мегӯянд тоҷикӣ мо ку, мисол ки чӣ кунанд, хом тақсим кунанд. бо мешавад ки таом пухта ба одамо диҳанд. хеле ҳам ҳаст, ба хештавору мисол таом пухта метиҳад, ба ҳамсоё хом тақсим мекунанд. 2 гӯсфанд барои писар, як гӯсфанд барои хатна кардан, як гӯсфанд барои мӯи сараш гирифтан. барои духтар таваллуд шудагӣ, духтарчаи ба дунё омадагӣ, як гӯсфанд чӣ мекунанд, забт мекунанд, барои ки фақат мӯи сараш мегиранд. духтарро хатна намекунанд. барои мӯи сари духтар мисли мӯи сари писар бармекашанд ба тилло, бо нуқра, бо чизе ки шароити падару модар чӣ мекунад, иҷозат медиҳад. баъд ҳамон ҳисоб мекунанд, чанд сомон ё ки чанд рубл, чанд доллар, чанд евро мешавад, ҳамонро баъд ба эҳтиёҷмандон мисол ки медиҳанд, тақсим мекунанд. ин бар шумо гуфтем будам. шумо агар ягон савол пайдо шавад дар бораи хатнаи кӯдак, пас мешавад ки дар комментарий нависем. миннатдорам аз шумо. лайк мондан, подписаться ва фаромӯш накунед. илтимос.